Душанбе красивый город, для меня ты очень дорог. Вместе по проспекту я иду. биё саховат корвон офтоби 5 сомон раҳбара чахчах када пиёда мерем. Бе як аз ман кард. Нигоҳ киш канистай? Ягон одам дидӣ ҳе бугӯ. Первый день авис конвоя, и любуюсь я тобою, с керами фонтанами в саду. ҳамин олимо гуфтиян бар сари фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад, не ки то мегзарад ки дунбаи фарзанди одам медарад. خدایا در گرفتم ай ки рафтем клиенти дигариша мегирем. ҳар ки моро ёд кард, морам беақл нестем. ура ягон рӯз ёд мекунем. ҳайвонай че резка занг мезана, намедонам чӣ ма дар корум. кӣ бошаи? о чокади танӯш ҳичи намеаста, чор мошин доштум ку, баъд ялинча дига сум рой кард, агибдан ҳамун сумма гуфтум барам дар банк монум. о ҳамун долларома тра садовник мемонум дар банк. давай аниқ амира ма садовник мемонум да. ҳайка то задана ҳайки бабей